Назатиё касе боше набошен, салом алейкум. Баъд эфир 10 минут мешавад, ки ман ҳамин тари болош мекунам, буд намешавад. Ами аз 3-4 рӯзи охир ман наметавонам рӯшна нишон бидам. Ранги калмаро ворӣ, барое ки мардум боварӣ доранд. Именно одамое ки шуморо солҳои сол дастгиритон мекунанд, ки айрашон гаштанд, мегӯянд ку отписаться мада дар кор нест. Ман ҳақиқатан гап мезанам, ҳақиқатан. Кор даям, 5-10 минут вақт меом, як видео мекунам. Барое ки ман аз суханои шумо норозӣ ҳастам. Мардум талаб дорад. Мегӯянд гиҷо ши Кабирӣ? Мегӯянд Кабирӣ таи юбка даст, тарт кардагист. Ё мегӯянд мо қатъи ту шӯхӣ накесем, Исоқов. Мо намехоҳем демократия, коммунист намехоҳем. Мо чиста ислом, мо назатӣ ҳастем. Мо аввал тура рӯй дида надоштем, не ки нафаҳмидистем, ки ту ҳақиқатан гап мезанӣ, ки ё ноодаманд, ё курнамаканд, ё продажный ҳастанд. Муҳиддини Кабирӣ, э продажный. Биё ман номи худам гап мезанам. Чӣ ба намебурӣ гап занӣ? Қуръона дар додам. Ту зидди Российской Федерация, дӯсти азизи мо, курнамак, намҷара буд кади высшее образование, чун тамҷои кади худо бизанатра, курнамаки да. Журналистҳои продажна $3000, $3000 мара мегӯянд. Дода соат соат баромада ҷакидеси сагворӣ. Чӣ ба имрӯз Қуръона дар додам? Чӣ ба намебурӣ гап занӣ? Чаро? Чаро намебурӣ гап занӣ? Так нельзя, э долбоёб. Гап мезанем, ки шумо омад кофир ҳастен, ай муддат то нарта оилаи Қувватов. Ман фарзандма зидди номусулмоно тайёр мекунам. Чеварата тайёр кун. Э назатиё. Як тар бубуро марча, гап за, мардума ҷавоб те. Просто бисёр мардум намехоҳанд гап зананд. Бубурен гап занем, барои чӣ? Шумо гап намезанем барои Қуръона дар додан. Барои чӣ? Агар битарсен, черашни какашкаен шумо. Агар битарсен, э ман шуморо кофир гуфтатон наметавонам. Барои ки ман ҳақ надорам. Э номусулмоно. Бубуро аюда Кабирӣ, бубуро бугӯ ки ҳамватан мегӯй, намедонам чӣ мегӯй ту калабок. Намитари карда баъд гап зан. Гӯ ки мана дигар Назат Ислом нагӯен, ман безорам ҳамин Назат Ислом. Хай дидесем дохе. Мардум просто ҳамон одамои худ пурсидесан айма. Айма пурсидесан. Э худо лаънат кунад тура. Ман худман ҳайрон ҳастам. Иқболат мебурояд, рӯи рост кофирмон гуфтесай, рӯи рост оиламона ҳар гап гуфтесай, рӯи рост модаромона, ки модарои мо 60 сола зиёд ҳастай, любой гапа гуфтесишон. Рӯи рост гуфтеси, худо бизанад, ки дигар миллатҳо моро тамошо кесанд. Лаънатиё. Э худо лаънат кунад шуморо. Э Қуръона дар додам. Э бимбирен айрустонда, э назатиё, э бимбирен, баъд мегӯем ки Российской Федерация, мо ғуломи Российской Федерация. Кияй ғулом? Ки аст? Чӣ ба Россия декоро намешавад? Чӣ ба? Кияй ғулом? Шумои ғулом. Буромад Иқболат бародаро мега, ман гӯш накардам ое. Ман чӣ ба гап занам мега? Э бимбир айриста. Э номусулмон. Ҳайвон. Вақте ки мебурӯй, ба ислом гап назан. Тура мумкин нест. Тура мумкин нест ислом гап задан. Худо бизанад тура. Именно тура гуфтесам, син сатана, ту син сатана ҳастӣ. Шинавидесе мардум чӣ мегӯяд? Тура падар дай мардум пул ҷамъ мекард, фаҳм мекард, бо ҳам хитам озам тара рафтеси, тура фарзанд рафтеси ҳамин тари бо. Тура чӣ ки падарат ҳаром одам буд, тура ҳаром хӯрон, там ҳароми калон шидӣ. Бо ҳам худ ҳаром хӯр, бо ҳам фарзандат ҳаром хӯр баромада рафтеса. Тура навасад ҳаром хӯра аст. Ба он шарте ки соҳиби навасад шайта агар. Худо бизанад тура ҳаром. Кабири, мара бар як чи қарм мекунад. Аммо калабок. Мара хушу шунавидеси. Иқбол вақте ки эфириш намебурад, чӣ гапое ки мезанад, на самом деле ман як бачаи ҷавон мебинамш, мегӯм, як мардаки калон изо намекашида бошад. Э худо бизанад тура, э. Ихе маладёж гуфтесем, занг мезанам, ман суратша мебинам, ба худои қасам мекунам, гудакай. Э қаншона бизана, буромада но таҷзия гуфтесай. Хай талаб дорам ки барои Қуръон гап зана бояд намодам. Хай ту мегӯя, гуфтесам ки ту дуюм одам будай, ту мегуфтай да бисёр гапо. Ман дуюм одамам. Ту як чурбан одами. Тура фарзандот падараш паданалата. Тура фарзандот чурбанай. Э ҳаромӣ. Э мирғ. Э продажный. Бубро гап зан. Просто буро бугӯ ки ман ҳамин партияи назартон безорам. Ҳай ба мардум як фикришона кунам охи. Э бимбираеста. Чурбан. Чӣ ба гап намезанӣ? Тарсидӣ? Кӣ будай ғулом бад? Кӣ будай ғулом? Мо ё ки шумо? Группаи 24. Мо ё ки шумо ғуломе? Калмирғ гап гапи ту аст. Моем ё ки ту ғулом? Гап зан. Моем ё ки ту? Шумоем ғулом. Шуморо истифодатон мебарам. Шуморо фарзандотон бояд истифодашон барам. Навасотонро бояд истифода барам. Исоқ Файброс мега? Конечно, Исоқ Файброс мега. Ба худои қасам Исоқ Файброс мега. Исоқ Файб ҳақиқат гап мезанад. Ман дидесам ҷавононро ту чӣ хел тарбия додисӣ. Аму Европа менависам. Ба мегӯяд ки Исоқ Файб ту мард нестӣ. Охи ман намедонам. Буромада гап зесам, ҷома гуфтесам, ҳама марди ҳамин дар бо мешавад. Охи ти номарде ки эфир намебурӣ, ахурата эфир да бите, ка мардум бифаҳма ки назатиё ҷавононро ба кадом роҳро бурдесам. Шири сафеди модари мо чӣ карда шумода? Э садқаи шири сафеди модари тоҷик шай. Э ҳаром, модари ту модари ман аст, модари ман модари ту аст. Э ҳаром, модари тоҷика бояд хе пас наза шири сафеди модар хати бозӣ накун. Ман мехоҳам ки шумо занг бизанед, занг бизанед. Гап занед, ҳақорат мекунӣ, ман да плевать, бо раҳматат мегӯм. Плевать. Глубоко плевать, чёртики. Чӣ ба намебурем гап занед? Ман талаб кардан мегирам. Барои ки мардум талаб дидестанд ки ай садта зиёда. Мебурам мегӯям ки мардум дидеста ки чӣ ба барои Қуръон гап намезанам? Чӣ ба гап намезанед? Чӣ ба ай барои Қуръон гап намезанед? Чӣ ба? Барои мо як каси дигара номусулмон нагӯ, кофирш нагӯ, астағфируллоҳ, ки ту ҳақ надорӣ далбаё кофир гуфтан як каси дигара. Ҳақ надорӣ ту. Мефаҳмӣ? О имрӯз ҷавоно клуб рафтесанд. О имрӯз ҷавоно рақсбозӣ доранд. Демократия чорта бери. Демократия. Озодӣ мехоҳанд мардум.